дар дораи тадбирҳои ташаббускоронаи Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар деҳаи Гулистон деҳоти Гулистони ноҳияи Восе масофаи 1000 метр шабакаи селпартов ва обёрӣ аз партовҳо ва лоиқа тоза карда шуданд. ин иқдоми табиатдӯстонаи ҳизбиён тибқи аксияи ҳизби якҷоя ҳал мекунем бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва саҳми вакилони маҷлиси вакилони халқи ноҳия ва сокинони маҳаллаи Гулистон роҳандозӣ гардида барои пешгирӣ намудани хатари сел ки аз дараҳои теппаҳои шафати деҳа мефароянд пеш аз мавсими боришоти боронҳо иқдоми саривақтӣ арзёбӣ гардид. дар тоза кардан бо аҳолии маҳалла ба мо ёрии хушёр расонданд. бачаҳое ки дар анҷоз дида мешаванд ҳама каса бояд ба суръат давом дорем, вале тамом кардагӣ нестем. корҳо ба суръат пешрафта истодаанд. зиёда аз 6 километр кӯчаҳое ки дар онҷо ҳастанд сангфар карда шуданд ба дастгирии ҳамин хоҷагиҳое ки маҳалла зиндагӣ мекунанд. ва дар як сол мо 2 трансформатори барқ ҳамин маҳалла ба ёрдами ҳама каса бо ҳукумат ҳам дар инҷа хай коргарони барқ 2 трансформатори дигар часпоне ки ҳозир ҳама соҳиби барқ мебошад. деҳаи Гулистон дар шафати қатортеппаҳои баланди Баҳористон воқеъ буда дар ин мавзеъ деҳаи навбунёд ва даҳҳо гектар заминҳои обӣ мавҷуд мебошанд. сокинони маҳаллӣ ки аз фаромадани сели солҳои гузашта зарари моддӣ ва маънавӣ диданд барои тоза кардани иншоотҳои пешгирикунандаи сел имсол аз тамоми имкониятҳо истифода менамоянд. гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилоотии Навид.